соҳаи пахтакорӣ бо таъсири омилҳои гуногун таи солҳои охир рушд наёфта боиси коҳиш ёфтани фаъолияти корхонаҳои коркарди пахта ва ҳаҷми содироти он гардида буд. бо дастури ҳукумати мамлакат дар ҳамаи минтақаҳои кишвар ҷиҳати афзун гардонидани истеҳсоли пахта ва бо ашёи хом таъмин намудани корхонаҳои саноати сабук чораҳои амалӣ андешида шуд. дар ҷамоати шаҳраки шарораи шаҳри ҳисор аз даврони шӯравӣ корхонаи бузурги пахтатозакунии пахтаи ҳисор амал мекард. таи чанд соли охир ки соҳаи пахтакорӣ дар минтақа коҳиш ёфт, корхона аз фаъолият боз монда буд ва баъди таваққуфи 3 сола аз нав ба фаъолият шурӯъ кард. баробари ба фаъолият шурӯъ намудани корхона 150 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷойи кори доимӣ таъмин гардиданд. имрӯз корвони тиллои сафедро қабул кардем. аз ҳамирӯз қабули пахта дар шаҳри ҳисор сар шуд. корхонаи мо иқтидори коркардаш 30,000 тонна дар як сол мепӯшад. имсол шаҳри ҳисор нақша гирифта ки дар замини 1002 гектар пахта корида 3000 тонна ашёи хоми пахтаро бар ҳамин корхонаи мо ворид месозанд. корхона дар 3 соли охир кор кардагӣ набуд. имсол худо хоҳад мана кора сар кардем то 150 нафар ҷойи кории нав ташкил мешавад бо маошҳои хуби корӣ. ҷамъияти саҳомии кушодаи пахтаи ҳисор яке аз калонтарин корхонаи пахтатозакунии минтақа мебошад ки он дар як сол то 30,000 тонна иқтидори коркарди маҳсулотро дорад. акнун ин корхона дар ҳамкорӣ бо ширкати хитоии ҷунтай данғара фаъолияти худро идома медиҳад. акнун масъулини корхона имкон доранд ки ҳосили ба дастовардаи кишоварзони шаҳру ноҳияҳои турсунзодаву шаҳри нав ва ҳисору рӯдакиро бо пули нақди ҳаррӯза харидорӣ намоянд. дар ин ҷо мутахассисони хитоӣ бо мутахассисони корхона зимни қабул ва коркарди маҳсулот ҳамкорӣ менамоянд. нархи пахтае ки мо қабул мекунем вай аст баландтар аст ва таври нақд ба роҳ монда шудааст. хоҳиш мекунам ки аз дӯстоне ки пахта доранд вай доранд чӣ қадаре мехоҳанд ба мо вай кунанд пешниҳод кунанд биёранд мо ҳама вақт қабул мекунем чӣ шабона аст рӯзона аст пахта қабул кардаи мо ин сари вақт дар сари тарозу пулаша нақд дода мешавад пардохт карда мешавад. ضمن ҳамоише ки дар саҳни ин корхона баргузор гардид, роҳбарияти шаҳри ҳисор ва намояндагони вазорати саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии тоҷикистон бо роҳбарон ва мутахассисони хоҷагиҳои хурду калони деҳқонӣ ва дар бобати рушди соҳаи пахтакорӣ суҳбат гузаронданд. мувофиқи нақшаи роҳбарияти шаҳри ҳисор соли оянда майдони кишти пахта ба маротиб зиёд карда мешавад ки ин иқдом ба рушди истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ ва таъсиси ҷойҳои корӣ барои мардуми деҳот мусоидат хоҳад намуд. собирҷон саидов, сайфиддин иброҳимов, шаҳри ҳисор, ҷаҳонамо.